мушоҳида месозем ҳоло нафарҳое ки нахонданд нисбат ба нафарҳое ки ягон намуди маълумот доранд, дар зиндагӣ пеш рафтан, даромади хуб доранд. мушкилоти ҳамин масъаларо устод шумо дар чӣ мебинед? баъз рӯзҳое ки худатонам монда шудед, дига боваре надоред, ягон чизе бовар надоред, ҳамон лаҳзаҳо ба мақсадатон интихоб кунед, баъд мебинед ки муваффақ мешавед. истеъдод муҳим аст барои инсоният ё характер? баъзе одамҳое ҳаст ки нахондааст, не ки муваффақ шуд. баъзе одамҳо, баъзе бачае ки ҳамон мактаба нас хонда бошаду илм дошта бошаду агар ки муваффақ нашуда бошад, вай мумкин ки рӯҳбаланда, ҳавобаланда, кибрдора, ғурур дора ки мани хеле хундагӣ ҳаёт ба ин гапо мефаҳмед ки одам чӣ хела суханашу, рафтораш, натиҷаш а якдигараш фарқ надорад. хуб устод, боварӣ ба коргар, муҳит ва шарикони иқтисодӣ дар асоси анҷом додани кадом корҳо пайдо мешавад? боварӣ вақт дар кор, вақт дар кор ки шумо одама шиносед, вақт дар кор, вақт ҳаме чиз нишон медиҳад, вақт шоҳиди ҳаме чӣ ҳаст. вақт судя, фаҳмидед? вақт ин судя аст. вақт мо мегӯем ки қозе, вақт судя аст, вақт судид аст, время судид аст. вақт дар кор ки шумо бинед ки ҳамин одам тавоно аст ё натавон, ҳамин одам қад ҳамкорӣ кардан мешавад ё не. вақт дар кор ки ҳамин гапи ҳамин одам рост аст ё дурӯғ. вақт дар кор, ҳаме чӣ ба вақт нишон додааст. барои ман агар шумо гӯед ки ман одам бовар кунам, хатиш ҳамкорӣ кунам ё не, вақт дар кор ки вай одам ба шумо мисол бовар кардан тунед. ин як. дуюмаш ки шумо бояд ки сеннистаи ҳамон одама фаҳмед. барои сеннистаи ва одама фаҳмидан, сеннист гуфта чизе мегӯем? арзишҳои ҳаёташа. вақт дар кор ки шумо ин чизе фаҳмидан тунед. як бор ду бор гап задан қатъи наметунед фаҳмидан. кадом вақт ба шумо мефаҳмед ки одам чӣ хела суханашу, рафтораш, натиҷаш а якдигараш фарқ надорад. суханаш агар мегӯяд ки ҳамин сафед аст, значит вай сафед, рафторашам ҳамон хел, кирдорашам ҳамон хел, натиҷам ҳамон хел. сафед гуд сафед, сиёҳ гуд сиёҳ. гуфтагиш ҳамон гапаш мекунад. вақте ки ман гуфтагиша кард, значит ин ҳамон одаме ки қатиш кор кардан мешавад. саломат бошед устоди азиз. як вақт чашмам афтидагӣ буд, як зербайте ки мегӯяд ки вақт дар кор аст. шумо гуфтед ранги рӯи марду номардон якест, солҳо бояд бигарди то бидони марг. бале, бале. ҳамин чи дуруст будаст устод. вақт. саломат бошед. саломат бошед. устод, саволи дигар. барои рушди шахсият чӣ бояд кард? бояд ки профессионал ёфта ҳамон омӯхтан дар кор, устоз ёфтан дар кор. устоз беустоз намешавад. бемураббӣ зери гардон мӯътабар натвон шудан. ин гапа бедил гуфтагӣ. хоҳӣ нахоҳӣ ту бояд якум коре ки кунӣ устоз ёб. якум кор хоҳӣ муваффақ шудан ҳамон соҳаба устоз ёб. тамом. профессионал ёфта омӯз. одамҳо ин чиза шӯхӣ мефаҳмад. чуба ки ақлошон хома, ина ҳамина қабул намекунад. аввал ҳамин кора кардан дар кор. кор кардан дар кор не, аввал устоз ёфтан дар кор. вай ту ба нишон метиҳад кора. худомӯзӣ чӣ устод? худомӯзӣ чӣ? худомӯзӣ асад дер. замони мо замони тез дунё дига шуданай. қимат мефурад, беҳад қимат, умрат мегузарад. ёд мегирӣ ки кайҳо дер аст. ёд мегирӣ ки он ёд гирифтагӣ уже кӯҳна шудааст. ва ёд гирифтагӣ уже кӯҳна шуд, натиҷа намедиҳад. ин яъне бузургон устод беҳуда нагуфтиян ҳамин чиза ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд. ҳеҷ оҳан ханҷари тезе нашуд. ин рӯдагӣ гуфтагӣ. саломат бошед устод, саломат бошед. устод, саволи дигар. мушоҳида месозем ҳоло нафарҳое ки нахонданд нисбат ба нафарҳое ки ягон намуди маълумот доранд, дар зиндагӣ пеш рафтан, даромади хуб доранд. мушкилоти ҳамин масъаларо устод шумо дар чӣ мебинед? баъзе одамҳое ҳаст ки нахондааст, не ки муваффақ шуд. баъзе одамҳо ҳаст. ин шумораш беҳад кам аст. шумо хотир набароред. ҳамин духону сехун, мактаб ба духону сехунҳо якта немташ муваффақа. ҳамин вай муваффақ нест. хотир набароред. фаҳмиданед? ҳамин агар 100 духону сехун ҳамаш муваффақ нест ки охе. не ки агар шумораи бачае ки 4 хуну 5 хун бо гирифта бинед, аз нисф зиёдаш муваффақай. дуруст. ако фаҳмидед? мисол мумкин якта дуташ ё 10таш муваффақ нест. аъло чи ҳам хонда бошад, муваффақ нест. не ки агар ки шумо куллан ба статистика бардоред,
дарони ҳамин 100 та духун сехун ё 2 та 3 таш муваффақай ҳамон 2 та 3 та аз чӣ бе ки ҷамъият интизор набуд ки ин одами хел мешад вай барои ҳама чуда метобад. Ваҳ ин чӣ хел шуд ки муваффақ шуд. Мактаба духун буд, сехун буд, оз муваффақ. Мумкин ки ҳам хислати хуб дорад ҳамон бача. ҳамон духун буд ё сехун буд, мумкин илм ба ин хел не ки мумкин ки хислати хуб дорад. Муносибати хуб кардан ё команди бахуват сохт. Тамом. Фаҳмидед? Муносибати хуб дорад. Мумкин ки илмаш кам буд, не ки муносибати хуб дорад, характери хуб дорад. Настойчивый, худаш ба бовариш ай. Барам ҳамчи шуд. Мана он бачае ки алочи мехон, мумкин ки алочи ай, не ки кибру ғурураш мана ин хел. Кибраш баланд ай, мумкин ки мактаба алочи хун, ман ки будам, гуфта гашта зозрам. мушкилоте дорад худаш. Вай худаш ба характераш нопурра вай, хом вай. Мумкин илм дорад, ранге ки диктофон ба запис мекунед, ҳамин мактаба алочи шудан осон. Ҳамин муаллим гуфтаги такрор кун ё китоб ба нависдаги такрор кун, ту 5 мегирӣ. Дураст. Ин ранги диктофон. Диктофон ҳамон 100% муаллим гуфтаги запис мекунад. А ту не ки вай ранги диктофон шуви пеш намери ку. Бо вай илми гирифтагид ба ақл дар кор ки вай пухтакоре кар истофода барӣ. Баъзе бачае ки ҳамон мактаба нас хонда бошаду, илм дошта бошаду, агар ки муваффақ нашуда бошад, вай мумкин ки рӯҳ баландай, ҳаво баландай, кибрдорай, ғурур дорад ки ман ин хел хондаги он хел. А ҳаёт ба ин гапо нест. Як ё ки лентяй, ё ки тамбалай, ё ки тарсаш зиёдай. Мактаби миёна ба зубрирвад муаллим мегуфт мекардӣ. Худат ихтироъкоре намекунӣ мактаби миёнава. Мактаби миёнава ягон ихтироъкоре нест. Муаллим гуфт такрор мекунӣ, муаллим гуфт такрор мекунӣ. Китоб бас хонда такрор мекунӣ. Тамом. Неки ҳаёт ба ихтироъкор будан дар кун. Агар ки одам тарс дорад, наметавад ин кора кардан. Метарсад. Як бор кунад нашуд, ду бор кунад нашуд, тамом. Самооценка меафтад, ва чӣ ба ки одат кардаги не. Мактаба ва фақат таъриф кардаги, ва танқид кардаги не. ҷаҳати манфия гуфтаги не. Ва ягон бор критикават кардаги не. Ва ягон бор унижат кардаги не. Ва ягон бор давид кардаги не. Ва одат кардаги не, пухта шудаги не. Ва барои ҳамон ва мактаби миёна ба ки таъриф қати одат кардаги, ҳаёт ба як бора нашуд, всё, рӯҳ афтода мешавад. Чӣ ба ки якум бор ин чӣ бо хун. Ман хотирам бас ин чиз соли 95 ман мактаби миёна алочи хондаги. Вақте ки инҷо омадам 3 та мактаба партофтам, ман студент шудам, партофтам, натонистам хундан. Ҳамин хел худам як майда одам ҳис мекардам. Чӣ ба ки ман мактаби миёна алочи хондаги ҳамин ҷо ба таърифи бача будам ман. Ҳам мактаба, ҳам олимпиадоба, ҳам масҷидба, ҳамин ҷои ҳаёт ба ман чемпион будам. Як бора лидер будам ҳамин ҷо. Як бора инҷи шаҳр ба биомага ҳеч ки намешиносам. Ман то шаҳр ба гаштану рафтору кирдоре ёд гирифтам ки уж 2 маҳ ман гузашт. То хислати шаҳр, чо як ориентир пайдо кардам, як чиянай. Сони 3 та мактабе ки ман натонистам хундан, самооценки ман афтид поён ба. Ман худам неуверен ҳис мекардам. Не ки ман ба чӣ ёрдам кард? Анамин кӯдаки ман бисёртар духовный илм доштам. Ҳамин чӣ ман ба ёрдам кард. Даруна ман қувватама сохт. Барои ҳамин любой одаме ки шумо бинед ки алочи асту ҳаёт ба муваффақ нест, ин характериш слабе. Саломат бошед устод. Ҳаминҷа устод як чиз дига мана ғам метиҳад. Истеъдод муҳим аст барои инсоният ё характер? Характер сами основное. Характертон бошад, ҳамин таланти камакакам ки бошад, ҳава инкишоф метиҳед. Не таланти хуб дошта бошед, истеъдоди хуб дошта бошед, не ки шумо характертон слабе бошад ку, мисол неуверенный бошед, постоянно откладывать кунед на потом, тарсончак бошед, нерешительный бошед. Ҳамон истеъдода шумо даже истифода бурда наметавонед. Дуруст устод. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо фарҷоми барнома дорем мо бо устод, ба хотире ки устод 2 рӯзай дар Тоҷикистон ман мебинам, чун намедонам чӣ хел истироҳат мекунам. Устод ин барои ман як ранги нофаҳмо аст. Мисол ман 2 рӯза ки хоб намекунам, лекин худ ман ҳамон қадар азоб кашида истодам. Офарин шумо бисёр вақташонро намегирем, лекин ҳаракат мекунем. Шумо дар комментария нависед ки мин баъд дар ҳамин барнома мо кадом саволҳоро ҳамроҳи устод агар ки тавонанд фурсат ёбанд, имкон пайдо кунанд, мин баъд ҳамроҳи шумо гуфта гузарем. Шукронаи сулҳ, шукронаи тинҷӣ, шукронаи ободӣ, шукронаи ин замон ки чунин шахсиятҳои муваффақро тарбия кардааст ва чунин шахсиятҳои муваффақ Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ маърифӣ месозанд. устод, дар фарҷоми барнома шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед? Гуфтанӣ ҳастам ки аз паси илм шавед, китоб бисёртар хонед, мақсад гузоред, аз паси мақсадатон шавед. Вақте ки шумо мақсад гузоштед, камбудиҳо бисёр пайдо мешавад пеши шумо, ба баъзе вақт пул намерасад.
мақсад интихоб кунед. баъзе вақт баъзе одамон шумо ганда мекунад, критикават мекунад мақсади шумо, все равно мақсадатуна вибор кунед. баъзе вақт мешавад ки вақт намерасад дига чӣ ба, все равно мақсадатуна интихоб кунед. баъзе вақт мешавад ки монда шудед, фикри мақсадатуна кунеду ба сари мақсадатун шавед. чизе ки пеш биёд шумо ба, мумкин ки ягон кас шумо бовар намекунад, мақсадатуна интихоб кунед. мумкин ки хешта бор ту мегӯед биё равем вай кора кунем ё ин кора кунем, ё рафиқтун биё туй равем эсун, шумо наравед, мақсадатуна интихоб кунед. чизе ки шавад мақсадатуна интихоб кунед, а паси мақсадатун равед. дар рӯзое ки худатуна монда шудед дига боваре надоред, ягон чизе бовар надоред, ҳамон лаҳзаҳо ба мақсадатуна интихоб кунед, баъд мебинед ки муваффақ мешавед. барори кор шумо саломат бошед устод, миннат дорад шумо. ҳазор раҳмат устод ҷон, ҳазор раҳмат. Ташаккур.